ассалому алайкум дӯстони азиз тамошобинони канали хонатиҷӣ. ирӯз 17/05/2024 1118 сомонӣ. хуш омадед ба канали хонатиҷӣ. ирӯза навор оиди хонаҳо мешавад. баъри шумо навор кардем аз шаҳри душанбе, шаҳри ҳисор, шаҳри кӯлоб, шаҳри ваҳдат, ноҳияи исфара ва дигар ҷоҳо баъри шумо навор кардем. бачаҳои азиз, агар дар шумо хонаҳо, заминҳо, мошинҳо, квартираҳо бошад агар ва хоҳед дар канали мо реклама нагузоред, ҳамин 987 ватсап дорад, имо дорад, рӯи кунед, рекламаш мекунед, фурӯшта мегузорем. навори ҷолиб шид, баъри шумо шид. То охир тамошо кунед. бачаҳо, каналро дастгирӣ кунед. канали нав баъри шумо. хулас фақат хонаҳои арзон монда мешавад. эълона сар мекунем, навора тамошо кунед. мегзарем ба якум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки дар шаҳри ҳисор, деҳаи уртабуз, яъне ки ганҷрези ҳозира. нархш амага 115,000 сомонӣ бо савдо мешавад. ду комната, 2 сотих замин масоҳат дорад. хонаҳо падабой. чӣ хеле дидестен дӯстон? ҳамин хел ҳолат 115,000 сомонӣ. ин хел нархҳоро фақат дар ҳамин канали мо хонатиҷӣ метавонем биёбем. канали моро рӯй кунем бачаҳода. дар ин канал фақат худо хоҳад 2 рӯз пас, 3 рӯз пас хонаҳои арзон квартираҳо монда мешавад ки шуморо дар кор ҳастед дӯстон. нашоти хона рақамҳои 907 занг задан маслиҳат карда бигирем. мегзарем ба дуюм хонаи фурӯшӣ. ана хонаро тамошо кунед, дам бигирем бачаҳои азиз. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки дар шаҳри кӯлоб, маҳаллаи ҷабор расулов. чӣ хеле ки шумо қайд кардем бачаҳо. ин ҳамин ҳавлии фурӯшӣ 150,000 сомонӣ. бо хубиш ҳамине ки савдо дора бо дӯстон. 2 комната, 3 сотих замин масоҳат. барои тамос ҳамин рақамҳои 4 да занг мезанед, мегирем. ремонтҳои хона бад нест. чӣ хел дестен ин тараф ҳавличаи фасон. 3 сотих замин масоҳат. кони гирдавона хона кардагӣ. хулас ки мегирем, зиндагӣ мекунем дӯстони азиз. маромад занг зад аз номи канали хонатиҷӣ маслиҳат ки яхтон бо. акл лайки чандума задем банависенда хонаи сеюма тамошо кунем. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ бигем хато намекунем. дар шаҳри душанбе, ноҳияи фирдавсӣ. 230,000 сомонӣ бача. 230,000 сом. 3 комната, 3 сотих замин масоҳат. хонаҳоро мегирем шикатур кардагӣ. як тараф калидорш шпаклёвкаам кардагӣ. дарҳо часпондагӣ. дарвозаи фасон задагӣ. подстяжка ҳавлӣ. нами берунаи холаст ҳами дарвоза. 3 комната, 3 сотих замин масоҳат. рақамои 988 занг зад маслиҳат кунем. дӯстон, касоне ки заминҳо, хонаҳо, мошинҳо дошта бошен, метавонед рӯй кунед мода. мо яъне ки реклама гизалаш карда фурӯшта мегузорем. албатта ки дар ютуб канали Саудо ТВ ва Хонатиҷӣ рекламаи фасонаш мекунем. хулас ки навор кардем, видео навор карда рӯй кунед ҳамин хонаҳотона ё ки заминҳотона, мошинҳотона. майлаш бачаҳо азиз. хонаи фурӯшии чорумини мо. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки дар ноҳияи исфара, мардами исфара, ҳамин ҷоҳо бо акаҷону шумоон. 250,000 сомонӣ. 3 комната, 6 сотих замин масоҳат. гирди замин, яъне ки хона маҳкам кардагӣ ба семен блок маҳкам. дар 14 микрорайон қарор дорад. барои тамос рақамҳои 989 да занг бизанед, маслиҳат карда бигирем. хоб ҳамин ҳавлии фурӯшӣ дарахтоам хеле калон шудагиянд, гирдаш маҳкам. 250 та бо муомилаи хубам худо хоҳад мекунанд. хай пад шпаклёвка хонаҳо бачаҳои азиз. худотон дидестен кадом ҳолат да. хонаи фурӯшии панҷум дӯстони азиз. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки дар шаҳри ҳисор, деҳаи ганҷрез, маҳаллаи уртабузам мегем, хато намекунем. 220,000 сомонӣ. ҳамин хонаи дидестен, ҳамин хел бардоштан. таш падвал, деэтажа, 4 та хона дорад. масоҳат 6 сотих.
хай ба семен блок амиқа бардоштиян, амиқа кардан. Хулоси гап 220,000 босаду дора. барои тамос рақамои 902 02 21 80 занг бизанен. болош маҳкам мегирен, яке дарунша хай паллои блок бичинен. агар иншоалло дар вақти ханагӣ хонатон гармак места. муомила кунен дӯстон, занг зад чахчака бигиренша. ҳамин наворо маъқул бошад дар аму комментария ҳози нависем бачаҳо ки хонатиҷӣ ба пеш, хонаҳои арзон монди, гап нестай. акума камтар хирсаншем бо худо хоҳад хонаҳои арзон айда бо иншоалло мекунем. вақте ки дастгирӣ бисёр шава, агар ай тарафи мо дастгирӣ мешава бачаҳо. хонаи фурӯшии шашмаи мо. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки дар шаҳри ваҳдат дар ромит 250,000 сум, 3 комната 6 сотиқ замин масоҳат дорад дӯстон, ки фурӯхта мешавад бо нархи 250,000 сум. ремонтҳои хона бад нест дӯстон, дидестен кадом ҳолат намиқа карден ина банияш. хоб барои тамос 980 03 70 70 занг занен. ҳавлишам беҳад калон. ина стяжка кардагӣ и тараф агароча. ремонтҳои хонаам бад нест, калони зур, 6 сотиқ замин масоҳат бача. хоб хулоси гап дӯстони азиз ки наворо маъқул бошад лайкотонро бизанен, подписатсия кунен, роӣ кунен аккаунту даротонда. мардаме ки хона мехаранд ҳами канала тавсия метавон, бовар кунен ҳами дурустпас серӯзпас фақат хона мемонем мо, хонаҳои фурӯшӣ гизала маъқул боша агар лайк занен, подписатсия кунен. хай худтон эҳтиёт кунед.